ба намояндаҳош суҳбат кардан ё видеоҳои мо мазкур шунистед, ҳамин одобу ахлоқа ҳамавақт хуб риоя кардан дар кора. Дар аэропорт запрет шид шуда мешавад. Салом тамошобинони барномаҳои Сорубон Сафаров. Як информатсияи нав ба маълумоти шумо мерасонем, бо диққат то охирша тамошо кунед. Баъдан комментарияҳоам мехонем. Кормандони Сафорати Ҷумҳурии Тоҷикистон дар Федератсияи Русия ба фурудгоҳҳои Москва рафта бо мақомоти ин кишвар масъалаи сари вақт баргардонидани муҳоҷиронеро ки ба Русия роҳ дода намешаванд баррасӣ карданд. Бисёре аз шаҳрвандони Ҷумҳурии Тоҷикистон айни ҳол вақти сафар кардан ба Федератсияи Русия баъзе нафарша ҳаққи иҷозат наметиҳанд, яъне ки иҷозат дода намешавад барои Россия даромадан. Ва намояндаҳои Сафорати Ҷумҳурии Тоҷикистон дар Федератсияи Русия ба фурудгоҳҳо махсус ба ҳамин хотир сафар карданд ки то модоме ки ҳар як нафаре ки иҷозат надорад барои Россия даромадан ҳарчи зудтар ва сари вақт ба ватан баргардонида шаванд. Дар ин бора Сафорат дар сомонаи худ хабар дода навиштааст ки кормандон рӯзи 11 ва 12 декабр ба фурудгоҳҳои Домодедово, Шереметово, Внуково ва Жуковский рафта бо намояндагони фурудгоҳҳо, ширкатҳои ҳавопаймоӣ ва мақомоти сарҳадӣ мулоқот карданд. Ин фурудгоҳҳое ки мо ном гирифтем, намояндаҳои Сафорат ба ҳамин фурудгоҳҳо рафта ба намояндаҳош суҳбат кардан барои баргардонидани шаҳрвандони Ҷумҳурии Тоҷикистон ҳарчи зудтар аз фурудгоҳҳо дар мондагианд. Дар рафти суҳбат масъалаҳои марбут ба риояи ҳуқуқҳои шаҳрвандони Ҷумҳурии Тоҷикистон, аз ҷумла таъмин намудани онҳо бо маводи ғизоӣ ва сари вақт баргардонидани мусофироне ки ба қаламрави Русия роҳ наёфтанд баррасӣ гардид, омадааст дар хабарномаи Сафорати Ҷумҳурии Тоҷикистон. Ҳамчунин гуфта мешавад ки кормандони инниҳод дар фурудгоҳҳо бо муҳоҷирони тоҷик вохӯрда ба онҳо машваратҳои ҳуқуқӣ доданд. Яъне ки муҳоҷироне ки дар фурудгоҳ дар мондагианд, инчунин машваратҳои ҳуқуқӣ бигем корҳои фаҳмондадиҳӣ ва роҳи ҳалли мушкилиҳо барошон маълумот дода шуд аз ҷониби Сафорат барои мушкилиҳои шаҳрвандони Ҷумҳурии Тоҷикистон ҳал намудан. Акнун комментарияҳоро мехонем ва ба саволҳо ҷавоб мегардонем. Бо диққат тамошо кунед. Агар ягон нафари шумо хоҳем ки границаи Қазоқистон бирен, барои аз нав кардани документҳои худтон рақамошон дар экран мебуроянд, занг бизанед, қатишон суҳбат кунед. Худо хоҳад соҳ саломат граница мерен ва мебиёем. Хоҷазода нависонда. Ассалому алайкум акаи Сорубон. Айзалатая корона қарзор бошӣ. Дар аэропорт мегардонанд Тоҷикистон бравӣ. Илтимос ҷавоб диҳед. Агар ки пул миқдори калон набошад, монеаи сафар кардани шумо намешавад. Агар ки пули калон бошад ва шумо қарза пардохт накунед, то ҳатто мешава ҳолате ки шуморо запрет монанд аз Россия берун биромада наметонед. Як нафари дигар нависонда: салом. Ҳамин хабарҳоро аз куҷо мегирем? Як камтар ҳамира мефаҳмондем. Хабарҳоро мо аз сайти РИА Новости, аз сайти ТАСС.ру, сайтҳои Федератсияи Русия ва баъдан боз аз сайтҳои тоҷикӣ, ҳамин чизе ки официални публично нашр мешавад, мо ҳаморо гирифта бигем содатар карда пешкаши мардум мегардонем. Ба ҳамин хотир илтимос, бародарои азиз, баъзан нафарҳое ҳастанд ки нодуруст мефаҳманд ё видеоҳои мо маъқулшон нестад, хоҳиш мекунам сухани зиёдатӣ нанависонед дар инҷа. 100 апаву хоҳар, 100 бародару додару падаро мисол тамошо мекунанд, хуб намешавад. ҳамин одобу ахлоқа ҳамавақт хуб риоя кардан дар кора. Каседе ки маъқул набошад, бародарона ҳамин канали мара тамошо накунед. Мақсад бо ҳастанд дар инҷа нафарое ки тамошо мекунанд. Мақсади ман камтарак ҳамин фоидаи хидмат барои мардум расондан аст. Дигар ягон чиз нестад. Ман аз ягон таи шумо мисол пул талаб намекунам, пули зиёдӣ намегирам, ё ягон каса ягон барои ҳибат набурдем. Ҳар чизе ки ҳастай барои хубии шумо, барои манфиати шумо, ман камтар вақт ҷудо мекунам ва видео мекунам. Атак бигирем ҳамин видеоҳое ки ман мекунам, ман дар як сомон даромади зиёдӣ намебирам. Мисол ки зиндагии ман пеш бирава ҳамин сабаб. аз сабабе ки мо чандин вақтҳои видео мекунем, каму беш вақт ҷудо мекунем ва шикри худо ки видео карда пешкаши мардум мегардонем. Азизбек нависонда: ассалому алайкум акаи Сорубон. Зиндаву саломат бошед. Номи ман дар чорни списка баромад. Ман метавонам Тоҷикистон нарафта, границаи Қазоқистон баромада аз сари нав документ кунам. Пешакӣ ташаккури зиёд. Шумо граница гузашта метавонед.
лекин як гапай бародари азиз ки бо ҳамун ширкатҳои сафар кунен ба граница ки шуморо обратно боз Россия дароварда бутонанд. Як нафари дигар нависонда: салом брат, ба Қатар рафтан виза мегирӣ? Не, Қатар барои шаҳрвандони ҷумҳурии Тоҷикистон ҳозир визара аз байн бурдагӣ ҳастад, вале барои кору фаъолият кардан дар назар дошта бошед, ҳозираш дар информатсияҳо нестад барои шаҳрвандои тоҷик ба кор қабул кардан мисол чӣ документ мекунанд, дар ин бора ягон маълумот нест ҳозираш. Дӯстов нависонда: ассалому алайкум брат, як саволи мада ҷавоб диҳед, хоҳиш мекунам. Пешакӣ раҳмат. Сертификати патенти ма бе срок аст. Соли 2019 гирифтагиам. Не ки 5.5 сола ки истифода бурдестам. Патента гирифтестам. Ин сертификата ма худам ай экзамени гузаштагиам. Чанд сол мумкин аст ки истифода бурда мешавад. Сертификат. Шумо дар ҳамин ҷо худтон гуфтестед ки бемуҳлат аст, яъне ки мақсад муҳлат надорад ва боз гуфтестед ки чанд қадар мешавад истифода барам. бахшиши зиёд бародар, ба фикрам ки шумо мақсади савол додани худтон нафаҳмидед. Агар бемуҳлат ки бошад, дар инҷа вақт ба фикрам ки дар кор намешавад дигар. Ҳайдаров нависонда: ассалому алайкум ака. Додари ман дар вақти омадан дар аэропорт запрет шуда мешавад. Запрет муҳлат ки ба охир расид, баъдан кушода мешавад. Ибрагимов нависонда: ассалому алайкум ака. Ман трудовой договор кардам, лекин як рӯз дер споридам пули патента. Месуза илтимос ҷавоб диҳед. Имконият ҳастае ки бале бисуза, яъне аннулировать шидани патент фаромӯш накунед. Мо дар видеоҳо доим мегӯем ки як минуси безебш ҳамия ки шумо дигар патент гирифта наметонед, яъне то як муддати муайяна. Сайка нависонда: бародар як сол шид бе документум, хона барам омада метонам? Илтимос ҷавоб медодем. Дар таможни контрол вақте гузаштан агар аз шумо ҳуҷҷатҳои зарурие ки барои муҳоҷирон лозим мебошанд напурсанд, бале метонем ки бирем бо. Вале агар пурсану пешниҳод карда натонем, запрет на вез мешем бародар. Як нафар нависонда: ака кадом донишгоҳҳоро буд кардагӣ ҳастӣ? Ман донишгоҳи Миллии ҷумҳурии Тоҷикистон, факултати ҳуқуқшиносӣ умумӣ. Дилшод Камолов нависонда: ягон гапи хуб намегӯй барои муҳоҷирон. Бародари азиз, як бори дигар хоҳиш аз ҳаматон ки гапи хуб ва гапи бад дар инҷа сари мақсад намеравад. Гап сари ин меравад ки ҳар информатсияе ки ба муҳоҷирон тааллуқ дорад, мо ҳамон чиза пешкаши мардум мегардонем. Бием бародаро ҳамеша якдигармона дастгирӣ кунем. Чем ҳамин суханои баде ки баъзе нафар менависонед, бовар кунед гуноҳш дар сари худтон меравад. ин чиза нағз медонед, лекин болои ҳамин бо баъзе одамои мақсад бефикр бемафкура медонанд ягон гапи қабеҳ менависонанд. мо хафа нестем аз ӯ. мо ӯро танҳо ҳамин қадар ки ба худованд меспоримшон тамом. бародарони азиз ва гироми қадр, навори имрӯзаро ҷамъбаст мекунем. то видеоҳои дигар, худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад.